Ассалому алайкум бинандагони азизу арҷманд, мухлисон ва алоқамандони футболи меҳан. Гузориши навбатии мо аз ҷараёни бозиҳои Лигаи Олӣ пешниҳоди шумо мешавад ва ёдовар мешавам ки ҳамин ҳоло шумо дар пахши мустақим рақобати дастаҳои ҳосилоти Фархор ва ҳамчунин хуҷандро тамошо карда истодаед. Ин бозӣ ба таъхир андохта шудаи даври панҷуми Лигаи Олии футболи Тоҷикистон ба ҳисоб меравад. Дар мавсими ҷорӣ чӣ тавре ба шумо маълум аст, рақобатҳои даври мазкур мебоист дар охири моҳи апрел баргузор шавад ва инак тибқи нақша акнун дар рӯзҳои охири моҳи июн ин рақобатҳо сурат мегирад. ҳоло ҳаятҳои аввалияи ҳарду дастаро барои мо шумо пешниҳод мекунанд. Бояд бигӯям ки дар рафти бозӣ имрӯза гурӯҳи доварон таҳти роҳбарии Гулмуроди Садулло кор мекунанд. Ӯ аз шаҳри Душанбе аст. Дар канорҳо ба ӯ Вафо Қараев аз ноҳияи шаҳри Нав ва Ҳасан Каримов аз шаҳри Норак кӯмак мерасонанд. Довари эҳтиётӣ Рустам Нурматов аз шаҳри Душанбе, нозири доварон Равшан Ишматов аз Кушониён ва комиссари бозӣ Алишер Парпиев аз шаҳри Бохтар ба ҳисоб мераванд. Агар ҳайати имрӯзаи дастаи Хуҷандро ба эътибор бигирем, пас ба фарқ аз бозии қаблӣ ки зидди дастаи ҳосилот буд, тағйиротҳо дида мешавад. 3 нафар иваз шуданд. Илова бар ин нуктаро бояд ишора кунам ки дар курсии бозигарони эҳтиётии дастаи Хуҷанд ҳамагӣ 2 нафар номнавис шудааст. Яке дарвозабон ва дигаре дифоъгар. Чӣ тавре мо шумо медонем, тобистони соли ҷорӣ дастаи мазкурро тағйиротҳои калон интизор аст. Хуб, Амин Субҳони Холис ҳам ба ҳайси сармураббии дастаи ҳосилот ки дар мавсими ҷорӣ кор ва фаъолият карда истодааст, ҳоло натиҷаҳои на он қадар хубро ба қайд гирифта. ҳосилот мисли Регартад аз ду дастае ҳастанд ки ҳамроҳи дастаи Хатлони Бохтар ҳоло дар ибтидои мавсим он қадар натиҷаҳои хуб нишон надоданд ва Хуҷанд ҳам аз ин се дастаи номбар кардамо чандон дур нарафтааст. Зеро Хуҷанд дар даври қаблӣ дар зинаи қабл аз охирин буд, аммо баъд аз пирӯзӣ дар баробари ҳосилот тавонист мавқеи худро андаке беҳтар кунад ва ба зинаи ҳафтум барад. ҳоло футболбозони соҳили Рудисир 14 имтиёз ҷамъ оварданд. ҳосилот бошад 12 хол дар зинаи нуҳум аст. Хуҷанд бо 14 хол дар зинаи ҳафтум. Дар қисми поёнии ҷадвал Хуҷанд, Хатлон, ҳосилот ва Регартад аст. айни замон дастаҳое ҳастанд ки гӯем он қадар натиҷаҳои хуб ба қайд нагирифтанд. Инак бозӣ шурӯъ мешавад ва биёед акнун ба ҳаятҳои ҳарду даста назар андозем. Шурӯъ мекунем аз дастаи мизбон ҳосилоти Фархор ки дар назди мухлисони худ имрӯз бозӣ карда истодааст. Бо ҳайати зерин ҳунарнамоӣ мекунад. Дар хати дарвоза Рустам Ризоев қарор дорад. Рақами 1 футболбозоне ки дар майдон ҳастанд. Рақами 13 Раҳматшоҳ Раҳматзода, рақами 2 Сафаралӣ Каримов, капитани даста аст ӯ рақами 23 Темур Маҳмадмуродов, рақами 3 Бенҷамин Асамоа. 4 ниммуҳофизатгаре ки дар майдон ҳастанд. рақами 8 Абдураҳмон Нозимов, рақами 6 Саид Мухтор Азимов, рақами 14 Нидоёр Забиров ва рақами 7 Некрӯз Салимзода мебошанд. ҳамлагарон рақами 22 Абдуҷаббор Абдуалимзода ва рақами 26 Мусиси Фарук ба ҳисоб мераванд. Сармураббии даста Амин Субҳони Холис, мутахассиси эронӣ ба ҳисоб меравад. ҳайати дастаи Хуҷанд бошад барои бозии имрӯза ба таври зайл аст. Дар хати дарвоза Дилшод Дадабоев қарор гирифт. рақами 1 футболбозоне ки дар майдон ҳастанд. дифоъгарон рақами 2 Фахриддин Аҳтамов, рақами 3 Тони Бикатал, рақами 4 Парвиз Боқиев, рақами 5 Фирдавс Абдусаломов, рақами 6 Ҳоҷибой Зиёев, рақами 8 Эҳсон Бобоев, ӯ капитани даста аст. рақами 13 Нозим Бобоҷонов, рақами 19 Азизбек Далиев, рақами 17 Хушнудбек Бозоров, рақами 14 Азизбек Ҳаитов. ҳардуи онҳо имрӯз дар нақши ҳамлагарони даста номнавис шуданд, аммо чӣ тавре медонем онҳо ҳам аслан ҳамлагар ба ҳисоб намераванд. ва сармураббии даста Фаррух Маруфиев аст, мутахассисе ки тӯли чанд сол дар ҳайати дастаи Хуҷанд кор мекард. акнун ба ҳайси сармураббӣ корро дар ин бошгоҳ оғоз кардааст. бисёр ҳам ҳуҷуми хатарнок бошед футболбозони дастаи Хуҷанд ва Хушнудбек Бозоров шонси бисёр хуб дошт, аммо пеши зарбаи задаи Хушнудбек Бозоровро гирифтанд. бор дигар таваҷҷӯҳ кунед ба ин ҳуҷуме ки бо иштироки футболбозони дастаи Хуҷанд буд. зарбаи кунҷӣ ба фоидаи футболбозони дастаи Хуҷанд. биёед бибинем ки аз ин вазъияти стандарти онҳо чӣ гуна истифода мебаранд. Нозим Бобоҷонов дар назди тӯб партофти тӯб ба сӯи ӯ ва ин ҳолатро футболбозони дастаи ҳосилот бартараф карда истоданд. имкони ба аксул ҳуҷум гузаштан оё барояшон пайдо мешавад ё на. ва дар ин мубориза ҳамон тавре ки мебинем қоидаи бозӣ аз сӯи футболбози дастаи
хуҷанд вайрон шудааст. Азизбек Ҳаитов ба қоида вайрон кунид даст зад дар ҳамин ҳолат. хуб, бозии гузаштаро бо иштироки ин ду даста ман болотар ёдовар шудам ва натиҷаи бозӣ 1-0 ба фоидаи дастаи хуҷанд буд. онҳо дар хонаи худ тавонистанд ҳосилотро мағлуб кунанд. голи ягона ба номи Парвиз Боқиев навишта шуд. дар дақиқаи 65 ҳамон гол ба ҳадаф расонида шуд. яъне 5 рӯз пештар аз ин 25 июн дар варзишгоҳи 20-солагии Истиқлолияти Тоҷикистон воқеъ дар шаҳри Хуҷанд дар ҳузури 1500 мухлис дастаи Хуҷанд тавонист ки ҳосилотро 1-0 шикаст диҳад. акнун бо гузории 5 рӯз ин ду даста боз ҳам ба масофи ҳам меоянд ва рақобати имрӯза чӣ тавре болотар ишора кардем. бозӣ ба таъхир андохта шудаи даври 5-уми Лигаи олии футболи Тоҷикистон ба ҳисоб меравад. партофти навбатии тӯб бозигарони дастаи ҳосилот оромона ин вазъиятро бартараф карда истоданд ва тӯбро аз майдон берун мекунад. дар ин ҳолат бозигари дастаи ҳосилот хуб маълум аст ки ба чӣ сабаб, зеро футболбози дастаи Хуҷанд ҳангоми мубориза инҷо каме осеб гирифтааст. тавре мебинем Тони Бикатав ки дар бозии гузашта беҳтарин футболбози дастаи Хуҷанд ва ҳамчунин тамоми рафти бозӣ эътироф шуда буд. дар ин ҳолат андаке осеб гирифт. осебаш ҷиддӣ нест, аз ҷои худ боло мешавад ва рақобатро давом дода метавонад Тони Бикатав. вазъияти бисёрам хатарнок, зарба ва гол. чӣ тавре мебинем рафти ҳуҷуме ки дар дақиқаи 5-уми рақобат бо иштироки футболбозони дастаи ҳосилот ба назар мерасид, боиси гол шуд ва бо ҳамин ҳисоб дар рафти бозии имрӯза кушода мешавад. Абдуалимзода футболбози ҷавон ва нафаре ки имрӯз дар ҳайати асосӣ ба ӯ ҷо дода шуд ба задани гол муваффақ шуд. Абдуҷаббор ба дастгузариши бисёрам хуб дар дохили ҷаримагоҳ тавонист ки тӯбро ба дарвозаи Дилшод Дадабоев равон кунад. албатта ҳоло саҳнаҳои такрорӣ барои мову шумо бори дигар пешниҳод хоҳад шуд ва метавонем бубинем ки чӣ гуна ин ҳуҷумро футболбозони дастаи ҳосилот бо як натиҷаи самарабахш барои худ ҷамъбаст карданд. бубинед дар ин ҳолат нофаҳмии дифоъгарони дастаи Хуҷанд ба назар мерасад, махсусан Парвиз Боқиев ки мехост ин ҳолатро бартараф кунад, аммо ба ӯ ин кор муяссар нашуд ва бо андаке аз ӯ гузаштан дар ин ҳолат Абдуҷаббор Абдуалимзода фурсати беҳтаринро пайдо карду ба дарвоза тӯбро равон намуд. хуб, дар ҳайати дастаи ҳосилот ҳам ба фарқ аз бозии қаблӣ тағйиротҳо дида мешавад. аз ҷумла дар ҳайати асосӣ имрӯз ду нафарро сармураббӣ Амин Субҳонӣ Холис иваз кард. аз курсии бозигарони эҳтиётӣ ворди майдон шуданд Некрус Салимзода рақами 7 ва ҳамчунин рақами 22 Абдуҷаббор Абдуалимзода. ҳардуи онҳо дар голи якум саҳми калон гузоштанд ва онҳо дар навбати худ Амирҷон Худоидодов ва ҳамчунин Муҳаммадалӣ Азизбоевро иваз карданд. дар ҳайати асосии дастаи ҳосилот ба фарқ аз бозии қаблӣ. хуб, дар ҳайати дастаи Хуҷанд бошад тағйиротҳо се нафарро ташкил медиҳанд. дарвозабон Дилшод Дадабоев ба ҷои Зуҳриддин Муиддинов ба майдон баромадааст. ҳамчунин мо ним муҳофизатгари караягии дастаи Хуҷанд Бе Бомгинро намебинем имрӯз дар майдон. ба ҷои ӯ Азизбек Далиев вориди майдон шуд. боз як ҳолати дигаре ки инҷо партофти тӯб, аммо тӯб хело баланд ва бо ҳамин тӯб аз майдон берун шуда истодааст. ва нафари сеюме ки имрӯз дар ҳайати дастаи Хуҷанд нест, ин Ҷаҳонгир Эргашев мебошад. ба ҷои ӯ Хушнудбек Бозоров аз дақиқаи аввал имрӯз вориди майдон шуд. яъне ба фарқ аз бозие ки 5 рӯз пештар аз ин бо иштироки ин ду даста сурат гирифта буд, дар ҳайати ҳарду тағйиротҳо ҳаст. 2 нафар дар ҳайати дастаи ҳосилот ва 3 нафар дар ҳайати дастаи Хуҷанд. илова бар ин дар бораи интихоби футболбозон дар ҳайати дастаи Хуҷанд бояд бигӯям ки дар рӯйхати бозигарони эҳтиётии ин даста барои мисол мо на дарвозабони асосии даста Шорух Қирғизбоев, на ним муҳофизатгари караягии Бе Бомгин, на Ҷаҳонгир Эргашев, на Дарко Биедовро намебинем. футболбозоне ки
бисёр бутаҷиба буданд ва метавонистанд дар ҳамин гуна рақобатҳо кӯмак кунанд. ҳоло вазъияти хатарнок ба вуҷуд меояд. довари марказ чӣ ишора мекунад? чизе нест мегӯяд Гулмуроди Саъдулло ва иҷозат дода истодааст ки бозӣ давом ёбад. интизори саҳнаи такрорӣ боқӣ мемонем. мумкин аст ки баъдан барои мову шумо боз ба таври бисёр ҳам дақиқ саҳнаҳои такрорие ки пешниҳод мешавад муайян кунад ки оё воқеан ҳам қоидаи бозӣ вайрон шуда буд ё на. خیلی هجومی خوب با شکل فوتبالبازان دسته حاصلات توسط کنار چپ موسیسی فاروق، اما ببینید که در این لحظه اکنون پیش روی او را دفاعگری دسته خوجند فخرالدین احتماف گرفت. خب اما صحنه تکراریه که انتظارش بودیم. نازیم باباجانوف اینجا به سمت توپ رفته ایستاده است و بعدا خود را به زمین میپرتاید. فوتبالبازی مذکور اما در صحنه تکراری یگانه ای که برای ما و شما پیشنهاد شد از نزدیک ما به واسطه همین حالت رو دیده نتوانستیم. ضربه کنجی با اشتراک فوتبالبازان دسته حاصلات. پرتافت توپ سرعت میگیرد و دو فوتبالبازی دسته حاصلات البته معذرت دو فوتبالبازی دسته خوجند در این حالت به هم برخوردند. در نتیجه ما و شما دیدیم که کمی حالت با وجود آمده ایستاده است که اکنون باید طبیبان به میدان برآمده کمک خود را رسانند. دیگر بار برخورد دو فوتبالبازی دسته حاصلات را میبینیم. نیکروز سلیمزاده با همدستش در این حالت برخوردند و چطور دیدیم سید مختار عظیموف اندکی آسیب گرفت. امروز طبق نقشه در رقابت‌های لیگ اولی فوتبال کشور سه بازی صورت میگیرد. دسته‌های فیضکند و خطلان با هم بازی میکنند و همچنین حاصلات و خوجند و بازی دیگر با اشتراک دسته‌های اسخط خوجند و استقلالی دوشنبه که بازی مرکزی دور به حساب میرود. آن هم در یک وقت ساعت با دو بازی که بالاتر یادآور شدم آغاز شد. دروازه‌بان در این حالت آرامانه توپ را به دست خود گرفته ایستاده است. دوستان گرامی، اگر به موقعگیری دسته ها در جدول عمومی مسابقه نظر اندازیم، پس در پنجگانه دوم ما میبینیم که حالا کل مرکزی ورزشی ارتش با 17 خال در زینه ششم است. پایین‌تر از آنها خب قبل از آغاز دوره مذکور خوجند بود. اکنون همین حالا اگر به جدول آنلاین نظر اندازیم پس حاصلات به جای هفتم برآمده است. خوجند باشد در زینه هشتم، خطلان در زینه نهم است و دسته رگرتداز در زینه آخرین قرار دارد. معلوم شد که رگرتداز اکنون از زینه آخرین خود بعد از خاتمه دوره مذکور هم بیرون برآمده نمیتواند. ادامه هجوم فوتبالبازان دسته حاصلات. پرتافت نوبتی توپ اما چطور می‌بینید تونی بیکاتال این حالت را برطرف کرد. عظیموف پس را خطا داد فوتبالبازی مذکور و امکانی به هجوم گذاشتن برای فوتبالبازان دسته خوجند پیدا شده ایستاده است. پس به مرکز و در این حالت فوتبالبازان دسته حاصلات اجازه نمی‌دهند که حریف توپ را صاحب شود.
дастаи Хуҷанд силсила бозиҳои нокоми худро ки дар се даври қаблӣ пайдарҳам наметавонист комёб шавад, дар бозӣ зидди ҳосилот рӯзи 25 июн нуқта гузошт ва дар ҳамон бозӣ онҳо тавонистанд читаври болотар гуфтам 1-0 ғалабаи худро ба даст оранд. Пештар аз ин Хуҷанд бо файзканд 1-1 бозӣ карда буд ва аз дастаҳои Куктош ва клуби марказии варзиши Артиш мағлуб шуда буданд футболбозони дастаи Хуҷанд. бори дигар зарбае ки аз масофаи дур иҷро шуд барои мо шумо пешниҳод карда мешавад. хуб, илова бар ин бояд бигӯям ки дар баробари онҳо ҳарифе ки имрӯз қарор мегирад ҳосилоти фархор ҳам дар чанд даври охир нокомиҳо дунболагираш аст. онҳо рӯзи 4 июн ба силсила бозиҳои пур аз бохти худ ки хеле тӯлонӣ буд дар баробари Регартад аз нуқта гузоштанд ва тавонистанд ки дар ҳамон бозӣ пирӯзиро ба даст оранд. Аммо баъд аз он боз дар бозие ки зидди Хуҷанд буд дастаи ҳосилоти фархор дучори бохт шуд. ин лаҳзае ки қоидаи бозӣ вайрон шуд барои мо шумо саҳнаи такрориро пешниҳод мекунанд ва худи шумо дида истоед ки Ҳоҷибои Зиёев чӣ гуна дар ҳамон лаҳза даст ба қоида вайронкунӣ зад. оромона футболбозони дастаи ҳосилот тӯбро ба ихтиёри худ гирифтанд ва ҳуҷуми навбатиро мехоҳанд ташкил кунанд. аммо чӣ тавре мебинем ҳариф пешроҳи ин ҳамларо мегирад. фишор зиёдтар шуда истодааст оҳиста-оҳиста аз сӯи футболбозони дастаи мизбон ва маълум аст ки онҳо имкониятҳои навбатиро ҷустуҷӯ доранд то ин ки ба дарвозаи ҳариф тӯбро равон кунанд. аз зарбаи кунҷии навбатӣ чӣ гуна истифода мебаранд футболбозони дастаи мизбон акнун мо шумо дида мебарем. партофти тӯб бисёр ҳам хатарнок буд, аммо бозигарони дастаи Хуҷанд ин ҳолатро бартараф карданд ва боз як зарбаи дигар ва дар ин ҳолат акнун чӣ тавре мебинем тӯб каме баландтар меравад ва бо ҳамин вазъияти хатарноки навбатӣ ҷамъбаст мешавад. таваҷҷӯҳ кунед бори дигар ба ин партофте ки аз сӯи ним муҳофизатгар Абдураҳмон Нозимов буд. аслан метавонем бигӯем ки зарба ҳам буд дар ҳолати дуюм кӯшиши Абдураҳмон Нозимов. тӯб аз майдон берун шуд. аут ва чӣ тавре мебинем акнун тӯбро футболбозони дастаи Хуҷанд ба бозӣ дароварда истоданд, лек дар ин гуна мавридҳо дар гирду атрофи ҷаримагоҳи ҳариф ба онҳо муяссар намешавад ки тавассути таркиббороиҳои худ вазъияти хатарноке ба вуҷуд оранд. эҳсон Бобоев боз ҳам як партофти дигар ба канори рост анҷом дод, лек бенатиҷа. Абдураҳмон Нозимов хеле ҳам хуб, паси ҷавобӣ боз ҳам ба самти ӯ тавассути канори чап ҳуҷумро давом додан мумкин. Абдураҳмон тӯбро нигоҳ медорад, пас медиҳад ба марказ, фурсати идома додани ҳамла ҳаст, шонси бисёр ҳам хуб, зарба ва дарвозабон. бубинед ки чӣ гуна ин ҳолатро бартараф карда истодааст. хеле ҳолати мушкил буд барои Дилшод Дадабоев, аммо ҳамон тавре ки мо шумо мебинем дар ниҳояти кор ба дарвозабон муяссар мешавад ки ин зарбаро баргардонад. инҷо саҳми калони Абдураҳмон Нозимовро ишора карда намон мумкин ки тавассути андар якдигар бозӣ кардан бо ҳамдастояш дар канори чап ин ҳуҷумро боз ҳам тақвият бахшид. баъдан паси ӯ ва зарбаи задаи Некрӯз Салимзода аз сӯи дарвозабон дар ниҳояти кор бартараф карда шуд.
باری دیگر میتوانید ببینید حالتی مذکور رو بینندگان گرامی. البته رسش توپ با پای عزیزبек دلیف هم اینجا باید اشاره شود، زیرا صورت ضربه نکلو سلیم زاده رو مثلا این رسش توپ اندک کویش هم داد و بعدا در روزبان دلشاد داداباєв این حالت رو برطرف کرد. ارسال نوبتی توپ مبارزه در داخل جریمه‌گاه و چطور می‌بینیم اکنون اشاره می‌شود که توپ از میدان بیرون شده است. اوت با فایده دسته مهمان. هفته گذشته در دسته خوجند تغییرات‌های کلانی کادری در کرسی مربیان با وجود آمد و سرمربی نوی دسته اکنون رسما معین شد. متخصصی بسیار هم خوب و شناخته در فوتبال کشورمان فاروق معروفیف که دومی سالهای اخیر باعثی مربی در دسته خوجند و همچنین در دسته‌های گوناگون منتخب کشورمان به حیث مربی تحلیلگر و دیگر ساحه‌های نزدیک به مربیگی کار و فعالیت میکرد. اکنون باعث سرمربی راهبری دسته خوجند را بر دوش گرفت. امسال در خوجند مشکلی ها به نهایت زیاد است، هرچند تابستان آنها هیئت را برای اشتراک در جام کنفرانسی فوتبال آسیا پرقوت هم کرده بودند. یک طرف زمستان البته پیش از آغاز موسم نو خیلی مستحکم هم کرده بودند، اما اکنون میبینیم که بعضی از فوتبالبازانی که جلب کرده شد به دسته تیم مذکور رو با پورگی ترک کردند و خبرها قبلا درباره درک و بی‌هدف حمله‌گری سرب تبار این دسته زیاد نشر میشد و گفته شد که این فوتبالباز در همان لحظه که قرارداد همکاری با دسته خوجند امضا کرده است، در آن یک بند بوده است که میتواند در صورت پیدا شدن وریانت های دیگر هیئت دسته خوجند رو ترک کند. لحظه که قاعده بازی ویران شد، بار دیگر برای ما و شما پیشنهاد میکنم عبدالرحمن نازیموف در مبارزه با فردوس عبدالسلاموف قاعده بازی رو ویران کرد. خوجند رو در پیش بازی بسیار هم مهم انتظار است، مخصوصا در ماه اوگوست رقابت‌های مرحله انتخابی جهت راه یافتن به دوره گروهی جام کنفرانسی فوتبال آسیا صورت میگیرند و تا اون مدت امیدوار میشیم که دسته خوجند هیئت رو بسیار پرقوت میکند و به طور ارزنده فوتبال ما رو در جام کنفرانسی فوتبال آسیا نمایندگی میکنند. زیرا موسم گذشته آنها در آخر سایه خط به این مسابقه شدند، هرچند خطوان نزدیکتر بود اما ماز خوجند در نهایت جای سوم را گرفت و به جام کنفرانسی فوتبال آسیا برآمد. خیلی هم دور توپ رو در این حالت روان کرده ایستاده است دفاعگری دسته حاصلات بنجامین اساموا. و اکنون تیمور محمد مرادов پرتافتی توپ رو انجام میدهد، اما این ارسال هم هیچ نتیجه نداد. سرمربی دسته حاصلات امین صبحانی از گویم تلاش‌های شاگردانش در رفت هجومی آخرین راضی نبود و او اشاره میکرد به موسیسی فاروق، مخصوصا که چرا او تا با آخر تلاش نکرد، فشار نآورد تا توپ رو به دست آورد. و بازیگران خوجند میسر نشد که هجوم نوبتی خود را آغاز بخشند. در مرکز میدان توپ را از دست دادند و با همین اوت می شود. نازیم باباجانوف پرتافتی طویل توپ از سوی به کنار چپ مبارزه دوام دارد و در این حالت چطور می‌بینید قاعده بازی ویران شد.
зидди Хушнудбек Бозоров. Сафарали Каримов акнун маълум мешавад ки қоидаи бозиро вайрон кардааст. имконияти бисёр хуберо дар ихтиёр доранд футболбозони дастаи Хуҷанд. партофти тӯбро мебинем ва ин ҳолатро чӣ тавр мебинед акнун футболбозони дастаи мизбон бартараф карданд. аммо мо шоҳиди аксулҳуҷум нахоҳем шуд, зеро футболбозони дастаи Хуҷанд чунин фурсатро барои ҳариф аз байн мебаранд. дӯстони гиромӣ, дастаҳои ҳосилот ва Хуҷанд бори охир қабл аз ин рақобат байни ҳам ман дар назар дорам дар ҳамин майдон вақте ҳосилот мизбон буд соли 2017 рӯбаро шуда буданд 23 сентябр ва дар ҳамон бозӣ дастаи Хуҷанд бо ҳисоби калони 4-0 ғалаба карда буд. Он давра дастаи ҳосилот баъд аз ҳунарнамоии бисёр хуб дар соли 2016 ва ибтидои соли 2017 баъдан дучори мушкилӣ шуд ва Хуҷанд тавонист аз мушкилиҳои дастаи ҳосилот истифода бурда онҳоро бо ҳисоби калон дар бозиҳои даври марҳилаи дуюм ва марҳилаи сеюм шикаст диҳад. аз ҷумла ҳатто яке аз бозиҳо бо ғалабаи калони Хуҷанд 7-0 ба фоидаи ҳосилот ҷамъ шуда. зеро дар марҳилаи дуюми чемпионат ва марҳилаи сеюм мушкилии бузурги кадрӣ ва молиявӣ барои дастаи ҳосилот пайдо шуд ва онҳо баъдан дар натиҷаи мавсими нобароди соли 2017 ба мусобиқаи лигаи якуми футболи кишвар афтида буданд. Хуҷанд бошад ҷои дуюмро гирифта буд, ҳосилот ҳамагӣ 15 имтиёз ҷамъ оварда ба лигаи якум афтид ва бо гузораи 6 сол дигар бора футболбозони дастаи ҳосилот тавонистанд баъд аз ҳунарнамоии хуб дар мавсими гузашта ба лигаи олӣ баргарданд. онҳо будвар мешаванд ки мавсими гузашта қаҳрамони лигаи якуми футболи кишвар шуда буданд. дастаи ҳосилот ҳам бисёр дастаи гӯем бо таҷриба ҳаст аз ҳисоби ҷалби футболбозон, вале бо дар назар дошти он ки солҳои охир бевоста дар лигаи олӣ ҳунарнамоӣ накарда буд, метавонем бигӯем ки барояш дар ибтидои мавсим андаке мушкилиҳоам пеш омад. ва ҳоло мо шумо ҳосилотро дар қисми поёнии ҷадвали мусобиқа дида истодаем, дар ҳоле ки дар ибтидои мавсим ҳосилот яке аз дастаҳои пешсаф буд, вале баъд аз он давр ба давр нокомиҳо дунболагири ин бошгоҳ шуд. Мусиси Фарук партофти аввал натиҷа надод, боз ҳам бо тӯб худи ин легионер, аммо чӣ тавр мебинед дар ин вазъият акнун дигар ба Мусиси Фарук иҷоза дода намешавад ки гузариши худро тавассути канори чап давом диҳад. футболбозони дастаи Хуҷанд ҳоло кӯшиш карда истоданд ки аз ин вазъият бароянд, аммо барояшон ин кор муяссар намешавад. توپ در میدان باقی ماند، اما با فایده فوتبالبازان دسته حاصلات نه. میدونید اشاره میشود که
аслан туп дар ҳамон вазъият аз майдон ба пуррагӣ баромада будааст. Аз ин рӯ аз назди дарвоза акнун Рустам Ризоев тупро ба бузӣ медарорад. бозиро давом додан мумкин. Нозим Бобоҷонов бо туп. гузариш бисёр хубию баъдан пас медиҳад, вале бубинед ки бисёр партофти қавӣ аст ҷониби Нозим Бобоҷонов ва бо ҳамин ин ҳуҷум ҷамъбаст мешавад. хуб, аз рӯи мушоҳидаҳо бармеояд ки имрӯз дар хатти ҳамлаи дастаи Хуҷанд на Хушнудбек Бозорову Азизбек Ҳаитов, балки бештар маҳз Нозим Бобоҷонов пайдо шуда истодааст. ба навбат ӯ бо Азизбек Далиев ва Хушнудбек Бозоров мавқеи худро иваз карда истоданд. ва дар ҳамин дақиқаҳо бинандагони гиромӣ акнун фурсати он расидааст ки ба футболбозони ҳар даста 1 дақиқа вақт ҷудо шавад барои обнӯшӣ. инак баъд аз об нӯшидан футболбозони ҳар ду даста бо сам тайёр ҳастанд ки рақобатро давом диҳанд. хуб, бозӣ бода аст, ишора мекунад довар Гулмуроди Садулло дар ин ҳолат. ва чӣ тавре мебинем футболбози дастаи Хуҷанд Азизбек Далиев ҳам бе ягон баҳсу мунозира розӣ мешавад бо он ишорае ки аз сӯи довари марказ буд. мавсимро бисёр ҳам бад шурӯъ кард дастаи Хуҷанди Хуҷанд, ҳамон тавре ки ба шумо маълум аст дар ибтидои мавсими 2023 онҳо бо ҳисоби калони 4-0 дар бозии нахустини худ аз дастаи Истиқлол мағлуб шуданд. баъдан мусовӣ бо Регартадас буд, сипас Эсхатаро Хуҷанд мағлуб намуд. баъд аз ин ҳам натиҷаҳо бад набуданд. барои мисол Пайдарҳам 3 мусовӣ бо Куктош, Файзкан ва Равшан. аммо як қатор иллатҳо ва камбудиҳое ки дар бозии даста дида мешуд баъдан таъсири худро расониданд ва оғоз гардид бохтҳои паёпай ва натиҷаҳои бисёр ҳам сусти дастаи Хуҷанд. аз ҷумла онҳо аз дастаи Артиш ва Хатлон бо ҳисоби 1-2 дар ду бози Пайдарҳам мағлуб шуданд. баъдан Хуҷанд боз Хатлонро шикаст дод, вале пас аз он дигар бора 2 дафъаи дигар мағлуб шуд, аз ҷумла аз дастаи Артиш ва 1 дафъаи дигар аз дастаи Куктош.
و در سه بازی اخیر سه نتیجه مختلف به قد گرفته شده از سوی دسته خوجند. غلبه، مساوی و باخت. در عموم چطوری بالاتر اشاره کردیم. حالا دسته خوجند با دست آوردن 14 گل در جدول مسابقه قبل از شروع دوره مذکور در زینه هفتم جا گرفته است. اما در گمان است نگاه داشتن همین موقع برای آنها، زیرا چطور میدونیم حریف امروز آنها حاصلات فرخار که 12 امتیاز دارد در زینه نهم بود. در صورتی که کامیابی حتما میتواند و شانس دارد که از دسته خوجند در جدول گذرد. به هر حال بعد از تغییراتی که در کرسی مربیان دسته به وجود آمد و در برابر فروخ مرافیف اکنون شریف زیویف هم به حیث یاوری سرمربی کار و فعالیت را شروع کرد. نتیجه ها ممکن است برای دسته خوجند آهسته آهسته بهتر هم شود. با سلیم زاده کارت زرد نشان داده می شود. بیاید ببینیم که برای کدام عملش، برای همین حرکتی که بعد از پس دادن فوتبالبازی حریف پیوسته میخواست با پای او ضربه زند و با او گویم آسیب جسمانی هم رساند. نباید فوتبالبازی البته در همین گونه موردها پیوسته برای آسیب رساندن به فوتبالبازی دسته حریف تلاش کنند، زیرا این قابل قبول نیست و پیش از همه یک نفر فوتبالباز خیلی خوب میداند چقدر مشکلی دارد آسیب گرفتن در همین گونه موردها. یعنی در نظر دارم در حالتی که توپ در نزد بازیگری این یا آن دسته نیست. برای نوشتن قاعده بازی با سماسی فوتبالبازی دسته حاصلات اکنون به نظر می رسد. این دفعه مقابل فردوس عبدالسلیموف و نوشتن قاعده بازی از جانب نیدویار زبیرف به نظر رسید اگر خطا نکنم. در اون چطور بالاتر اشاره کردم برای 4 دسته که در قسم پایینی جدول مسابقه جا گرفتند، بازی ها و نتیجه هایی که این موسم بود در لیگ عالی آنقدر خوب نیست. گزارش نوبتی موسیسی فروک از کنار چپ، اما در این بار زمان طوری که میبینیم فخریدین احتماف غالب میبرد، لیک در ادامه معلوم میشود که توپ محض از پای موسیسی فروک نه بلکه از پای فخریدین احتماف از میدان بیرون شده است. از این خاطر ضربه کنجی به فایده دسته میزبان. حاصلات در سه بازی اول بار هم مغلوب نشد، 2 مساوی و 1 غلبه، 5 امتیاز جمع آوردند. ولی بعد از آن مشکلی ها برای این دسته شروع شد. از جمله از خطلان باختند، از ریگرتاداز مغلوب شدند. خب درباره نتیجه دیگر حتما گفتم میگذارم. حالا باشد باید به این وضعیت استانداردی باشد فوتبالبازی دسته حاصلات توجه کنیم. با آسانی بازیگران دسته خوجند این وضعیت رو برطرف میکنند. تیمور محمد مرادوف پرتافتی توپ از سوی این لیگانر نتیجه نداد. باز یک تلاش دیگر از سوی فوتبالبازی دسته
Хуҷанд акнун ба назар мерасид, аммо дифоъгарони Ҳосилот зуду сари вақти тӯбро аз майдон берун карданд. Ҳосилоти Фархор дар ҷараёни бозие ки зидди Эсхата дошт рӯзи 29 апрел тавонист ғалабаи муҳими худро ба даст орад. баъд аз он дастаи мазкур бо Равшани Куллоб 1-1 мусовӣ бозӣ кард. аз Истиқлол хотиратон бошад дар майдони худ мағлуб шуд 1-0 ва дар бозии ҷавобӣ бошад 5-0 шикаст хурд. дар бозии хонагӣ зидди Истиқлоли Душанбе шонси бисёр хуб дошт дастаи Ҳосилоти Фархор, аммо имтиёз касб карда натавонист. Кияваништа ба тӯб мерасад. инҷо бозигари дастаи Ҳосилот албатта пешдастӣ кард ва бо ҳамин хавфу хатарро футболбозони дастаи мизбон бартараф намуданд. зуд аз аут тӯб ба бозӣ дароварда мешавад. Нозим Бобуҷонов пас ба қафо, идомаи ҳамла, боз як зарбаи дигар ва дар ин ҳолат чикавро мебинем акнун зарбаи задаи Фирдавс Абдусалимов аз ҷониби дарвозабон Рустам Ризоев бартараф мешавад. на он қадар зарбаи қавӣ буд ва дарвозабони бо таҷриба Рустам Ризоев оромона ин ҳолатро бартараф кард. як муддат дастаи Ҳосилот дар 4 бозӣ пайдар ҳам пирӯзӣ ба даст оварда натавонист. ин шуруъ аз миёнаи моҳи май то ба охири моҳи мазкур буд ва баъдан Ҳосилоти Фархор рӯзи 4 июн дар ҳамин майдон зидди Регар Тадас ғалабаи худро ба даст овард. бори дигар метавонед бубинед ҳолатеро ки чӣ гуна футболбозӣ дастаи Ҳосилот қоидаи бозиро вайрон карда истодааст. Нидоёр Забиров партофти навбатии тӯб натиҷа надод. умуман Ҳосилот дар бозии хонагии худ вақтии охир натиҷаҳои бисёр арзандаро ба қайд мегирад. аз ҷумла дар 5 бозии охир дар ҳамин майдон футболбозони ноҳияи Фархор тавонистанд ки 7 имтиёз ба даст оранд. дар умум 6 бозӣ гузаронданд, 2 ғалаба, 2 мусовӣ ва 2 бохт дар бозии хонагӣ аз сӯи дастаи мазкур ба қайд гирифта шудааст. 4 гол заданд ва 5 гол ба тӯи дарвозаи худ сар буданд онҳо. аммо ҳарифи имрӯзаи онҳо дастаи Хуҷанд дар бозии сафарӣ ҳоло на он қадар натиҷаҳои хуберо ба қайд гирифтааст. онҳо дар 5 бозие ки доштанд то ҳамин рақобат 1 ғалаба, 2 мусовӣ ва 2 бохт барои худ сабт карданд ва ҳамагӣ соҳиби 5 гол шуданд. 3 гол зада 6 гол аз тӯи дарвозаи худ дастаи Хуҷанди Хуҷанд берун кардааст дар бозиҳои сафарии мавсими ҷорӣ дар Лигаи Олӣ. мусиси Фаруқ ҳамон тавре ки мебинед оромона иҷозат намедиҳад то Фахриддин Аҳтамов тӯбро ба ҳамдастояш равон кунад ва ба ӯ фишор оварда тӯбро маҳз мусиси Фаруқ аз майдон берун кард. акнун тӯб ба ихтиёри футболбозони дастаи Ҳосилот гузашт. Сафарали Каримов партофти тӯб ба сӯи ӯ ва дарвозабон дар ин ҳолат оромона тӯбро ба дасти худ мегирад. чун дар бораи тағйиротҳо дар систоди мураббиёни дастаи Хуҷанд болотар ҳарф задам, бояд бигӯям ки акнун Шариф Зиёев ба ҳайси мураббии калони даста
کار و فعالیت میکند. فاروق معروفیف باشد سرمربی دسته خواهد بود. علاوه بر این برای بهتر کردن کارهای سلکسیونی در هیئت دسته مربی رسلان عبدالمولانوف دعوت کرده شد. تجربه کار در هیئت اکادمی ریال مادرید در شهر بکوبود ازبکستان را داشت و یک مدت وایسی سرمربی دسته پختکاری نوحیه جبور رسولوف هم کار و فعالیت میکرد. توپ در میدان باقی ماند. فخرالدین احتماف ارسال توپ ولی به نتیجه. اوت با فایده دسته مهمان است. دقیقه آخرین وقتی اساسی هم در قسم یکم شروع شد. آنقدر وضعیت‌های خطرناک رو ما بوجود که هر دسته ندیدیم. تنها گلی زده فوتبالزون دسته حاصلات رو در قسم یکم به خاطر آوردن ممکن که چگونه در دقیقه پنجم با نکروز سلیم زاده میسر شد توپ رو به دروازه روان. غیر از این گل همچنین یک امکانیت خوبه که فوتبالزون دسته حاصلات داشتن و سری دروازه‌بان دلشاد دادابویف بود از هجوم‌های دسته حاصلات در خاطر ماند و در آنبتی خود دسته خوجند باشد. هرچند بعضی تلاش خود داشت اما فرصت‌ها رو درست استفاده نبرد. مثلا خوشنودبek بازارов و در بعضی از حالت‌ها احسان بابویف معذرت در بعضی از حالت‌ها نوزین بابوجانов زیرا احسان بابویف به هر حال در مرکز میدان ایستاده برای تشکیل کردن حمله‌ها سهم خود را گذاشت. وقتی اساسی در قسم یکم با همین جمع بس شد. حالا برای ما معلوم می‌کنند که چند دقیقه وقت ایلوه گردید. تنها 2 دقیقه اشاره می شود. فشار در مرکز میدان خیلی هم زیاد بود از سوی فوتبالبازان دسته حاصلات و آنها دیده و دانسته 3 نفره با کاپیتان دسته خوجند احسان بابویف فشار آوردن تا اینکه از این توپ رو بگیرند. احسان باشد توپ رو از دست نداد لیک بعداً گلمراد سبلات و اشاره کرد که وایرونشتنی قاعده بازی به نظر رسید. اینجا اکنون ما ضربه زده فوتبالبازی دسته خوجند رو جلوی دروازه حریف می‌بینیم. تکرار هم برای ما پیشنهاد میکنند این حالت رو. ضربه از مسافه دور و بسیار بلند و نوانیق هم هست. خب دوباره مرکز قبلا هم به گوش ما صدای او رسیده بود. حالا هم با رستم ریزایف دروازه‌بان دسته حاصلات اشاره کرده است که دیده و دونسته وقت رو به دروازه نکشد و با این راه وقت رو تلف ندهد بلکه زودتر توپ رو به بازی در رد بود. каримов партофти тӯб ба сӯи ӯ ба самти рост. некрӯз салимзода тӯбро дар майдон нигоҳ дошт ва баъдан вайрон шудани қоидаи бозӣ инҷо муайян шуд. вазъияти стандартӣ дар ихтиёри футболбозони дастаи мизбон аст. аллакай 2 дақиқа вақти илова гардида хотима ёфтааст, аммо ба ҳар ҳол ман фикр дорам имконият дода мешавад то ин ки ҳамин ҳуҷум ба нуқтаи ниҳоӣ бурда расонида шавад. читавро мебинед хушнудбек бозоров берун аз қоида дар ҳамин лаҳзаҳо зидди некрӯз салимзода талош кард. аз вазъияти стандарти партофти тӯб бисёр ҳам имконияти хуб барои футболбозони дастаи ҳосилот метавонист пайдо шавад. мавҷи дуюми ҳуҷумро ҳам бо иштироки бозигарони ин даста мебинем. пас ба марказ ва дуру дароз акнун онҳо тӯбро гӯем дар ихтиёри худ нигоҳ медоранд. зуд наметавонанд ки ҳуҷумро ташкил кунанд ва бо ҳамин довар ҳам хеле хуб дарк мекунанд ки вақти ҷудо шуда хотима ёфтааст ва дастаҳо акнун ба танаффус равон карда мешаванд. ҳисоб читавро мебинед 1-0 ба фоидаи дастаи ҳосилот аст. голе ки дар дақиқаи 5 зада шуд аммо нобартарии дастаи мизбонро дар рафти рақобати имрӯза дар қисми аввал нигоҳ медорад. каме танаффус мекунем ва баъдан бармегардем барои тамошои қисми дуюми бозии дастаҳо.
میشم که در دقیقه پنجم رقابت عبدوجبار عبدوعلیمزاده توانست که در رفتی این بازی دسته حاصلات رو به پیش برد و آنجا البته کمکی همدسته‌اش نیکروز سلیمزاده رو هم اشاره کردن ممکن. اکنون بیاید در آغاز قسم دوم دیگر بار هیئت رو به خاطر رو شروع میکنیم از دسته میزبان حاصلات که امروز آنها با پرگی با پیراهن‌های رنگی سفید میدان دوری کرده ایستادند. در خط دروازه رستم ریزویف بازی میکند. فوتبالبازانی که در خط دفاع هستند رحمتشور احمدزاده، سفرعلی کریموف، تیمور محمد مرادوف و بنجامین اساموا میباشند. نیم محافظتگران عبدالرحمن نازیموف، سعید مختار عظیموف، نیدویر زبیرов و نیکروز سلیمزاده هستند. در خط هجوم باشد عبدوجبار عبدوعلیمزاده و موسیسی فاروق هنرنمایی میکنند. سرمربی دسته امین سبحانی خلیص، مربی ایرانی به حساب می رود که امروز با طرح جویگیری 4-5-1 در عموم شاگردانش با میدان برآورده است. تنها یک حمله‌گر نامینالی که در میدان دیده میشد این موسیسی فاروق است، هرچند با او در اکثر هجوم ها هم نیکروز سلیمزاده و هم عبدوجبار عبدوعلیموف خیلی خوب کمک رسانیدند. هیئت دسته حریف آنها خوجند باشد و توری زیل می باشد. در خط دروازه دلشاد دادابویف بازی میکند. فوتبالبازان خط دفاع فخرالدین احتموف، تونی بیکاتاو، پرویز بوقیف و فردوس عبدالسلیموف و حساب می روند. در خط میانه میدان حاجی بایزیوف، احسان بابویف، نوزیم بابوجانوف و عزیزبک دلیف قرار دارند. حمله‌گران امروز دو نفر هستند. خوشنودبک بازاروف با همراهی عزیزبک حییتوف، هرچند هر دو آنها هم اصلا حمله‌گر نه بلکه نیم محافظتگران دسته میباشند، ولی با سبب کمبودی در خط هجوم امروز محض آنها به خط حمله سفر برگشته شدند. سرمربی دسته باشد این زمان فروخ معروفیف است. ادامه هجوم فوتبالبازان دسته خوجند رو دیدیم و در نهایت کار پرتافت توپ با همین توپ از میدان بیرون شده است. خوب اندک نفهمی بین رستم ریزویف و همچنین دفاعگری دسته رحمتشور احمدزاده در این حالت به نظر میرسد. فکر دارم در همین دقیقه ها چنین نفهمی و همین گونه ناهماهنگی کاری آنها هیچ لازم نیست. رحمتشور احمدزاده فوتبالباز جوان است، باید درک کند این اعتراض‌های دروازه‌بانی با تجربه رستم ریزویف و در لحظه‌های ضروری به او کمک خود را رساند. من رحمتشور بسیار بازی خوب و استوار را هم نشان داده میتواند. مبارزه دوام دارد. با توپ فوتبالبازان دسته خوجند توسط کناری راست آنها به هجوم گذاشته ایستادند و پرتافت توپ چطوری دیدید به سمت عزیزبک حییتوف بود. عزیزبک امروز چطوری گفتم با همراهی خوشنودبک بازاروف به خط حمله سفر بر شدند. بازی در ورزشگاه مرکزی ناحیه فرخور برگزار شده ایستاده است، مکانی بازی خانگی دسته حاصلات و این نکته هم نگفته نماند که دسته حاصلات در خانه خود در همین موسم در عموم اگر بگیریم نه اونقدر نتیجه خوب دارد. از 6 بازی قبلی آنها 2 غلبه 2 مساوی و 2 باخت رو به قید گرفتند. اونقدر میتونیم بگیم بازی ها در خانه برتری نمیدهد بعد دسته حاصلاتی فرخور. اما به هر حال در نزد مخلصان خود بازی کردن بسیار مهم است و صدای مخلصان دسته حاصلاتی فرخور هم به گوش میرسد. ورزشگاه به نهایت کلان، لیک تنها یک قسم آن پر شده است و امیدوار میشیم که باز در بازی بعدی دسته حاصلاتی فرخور که تعداد به نهایت زیادی مخلصان قبلا به بازی خانگی این باشگاه تشریف می‌آوردند باز هم به میدان میآیند و رفت فوتبالی دسته ها را زیب و زینت دیگر میبخشند، زیرا محض به خاطر مخلصان در میدان بازی میکنند فوتبالبازان دسته ها و علاوه بر این بودن آنها در میدان ویم نیرو قوه تازه میبخشد به هر کدام از دسته ها. اینجا چی اشاره میشود؟ افساید بوده است به نظرم برای فوتبالبازی دسته خوجند و همه چیز رو داوری کناری اشاره کرد. اکنون بازیگران دسته حاصلات توپ رو با بازی در آوردند. خیلی هم حرکت های خوب از جانب سعید مختار عظیموف، اما بعداً توپ رو از دست داد.
идомаи ҳуҷуми футболбозони дастаи Хуҷандро мебинем. онҳо ки дар ҳисоб хафо монда истоданд фаъолтар мешаванд. дар нимаи якум он қадар вазъиятҳои хатарнок бо иштироки дастаи Хуҷанд ба вуҷуд наомад. аслан агар ба эътибор бигирем ҳамон рафти 45 дақиқаи қисми аввалро гоҳ-ногоҳ ба ҳуҷум пайвастшавии футболбозони дастаи Хуҷандро дидем, лекин натиҷа надод. Хушнудбек Бозоров берун аз майдон бо бозигари дастаи Ҳосилот бархӯрд ва бубинед ки инҷо акнун футболбози дастаи Ҳосилот дар рӯи замин хобидааст. ва ишораи охир саҳнаи такрорие ки барои мо шумо пешниҳод шуд аз он дарак медиҳад ки андаке бо дастонаш албатта ҳаракати зиёдатӣ дошт Хушнудбек Бозоров. норозигии мухлисони дастаи Ҳосилот ба назар мерасад. махсусан барои ҳамон ҳаракате ки берун аз майдон буд аз ҷониби Хушнудбек Бозоров ва Бозоров узрам пурсида истодааст. акнун фикр дорам аз футболбози ҳарифам узр мепурсад ва ҳамдигарфаҳмӣ байни онҳо дида мешавад. муҳим ин аст ки акнун мухлисон ҳам андаке ором шавад. хуб ин лаҳза имкон ҳаст то дастаи Ҳосилот тағйиротҳои аввалинро анҷом диҳад. ва чӣ тавре мебинем футболбози шумораи 9 аз курсии бозигарони эҳтиётӣ Амирҷон Худойдодов тайёр аст ки ба майдон барояд. Мусиси Фарук аз майдон гирифта мешавад. чеҳрае ки имрӯз он қадар намоён набуд ва ба ҷои ӯ Амирҷон Худойдодов ба майдон мебарад. ҳамчунин аз майдон гирифта мешавад футболбози шумораи 14 Нидоёр Забиров ва ба ҷои ӯ Муҳаммадалӣ Азизбоев ба майдон мебарад. Муҳаммадалӣ Азизбоев ба ҳайси ҳамлагари марказӣ акнун бозиро давом хоҳад дод. бояд бигӯям ки дар ибтидои моҳи июн дар мусобиқаи ҷоми миллатҳои кафа Муҳаммадалӣ Азизбоев ба ҳайати дастаи мунтахаби кишварамон даъват шуда буд ва ҳатто дар яке аз бозиҳо ба ӯ имконият ҳам дода шуд барои иштирок дар майдон. ба ин тартиб акнун ӯро мо футболбози дастаи мунтахаби Тоҷикистон ҳам гуфта метавонем. ин аввалин таҷриба буд барои Муҳаммадалӣ Азизбоев. чӣ тавре гуфтам дар курсии бозигарони эҳтиётӣ дастаи Ҳосилот футболбозон бештар ҳастанд. дар дастаи Хуҷанд бошад аз ин ҷиҳат мушкиле дида мешавад. қоидаи бозӣ вайрон карда шуд ва корти зард ба Абдураҳмон Нозимов нишон дода мешавад. бале маҳз ӯ буд ки пеши роҳи ин ҳуҷуми футболбозони дастаи Хуҷандро гирифт ба зидди Азизбек Далиев. чӣ тавре мебинед ӯ қоидаи бозиро вайрон кардааст. аз ин рӯ ба ӯ корти зард нишон дода мешавад. дар курсии бозигарони эҳтиётӣ дастаи Хуҷанд танҳо 2 нафар номнавис шуданд. яке дарвозабон Зуҳриддин Муиддинов ва дигаре дифоъгар Муиб Саидов. ҳарду ҳам футболбозони ҷавони даста ҳастанд, яъне аъзои дастаи ҷавонони дастаи Хуҷанд мебошанд. ва дар курсии бозигарони эҳтиётӣ дастаи Ҳосилот ба ҳар ҳол имкони интихоб кардан зиёд аст. ва аз рӯи хабарҳои охир бояд бигӯям ки тобистони яъне дар назар дорам албатта равзани гузориши тобистонаро ки аз 1 июл оғоз мешавад аз пагоҳ дар ҳайати дастаи Ҳосилот баъзе аз тағйиротҳо мешаванд ва ҳатто тағйиротҳо дар курсии мураббиёни даста ҳам ҳаст. яке аз собиқ ёварони асосии Амин Субҳони Холис мутахассиси эронӣ бояд ба ситоди ӯ ворид шавад ва дар марҳилаи дуюм ва баъдан дар марҳилаи сеюми чемпионат ба дастаи Ҳосилот бояд кӯмаки худро расонад. илова бар ин Ҳосилот мехоҳад чанде аз футболбозони дастаҳои дигарро ба ҳайати худ ҷалб намояд. мақсад ва ҳадафи Ҳосилот албатта дар лигаи олӣ боқӣ мондан аст. вале чӣ тавре медонем ҳам барои худи Ҳосилот, ҳам барои Хуҷанд, Регар ва ҳамчунин Хатлон ки айни замон маҳз ҳамин 4 даста нисбатан заифтар ҳунарномӣ карда истоданд дар лигаи олӣ мушкил мешавад боқӣ мондан дар лигаи олӣ.
зеро баъзе аз дастаҳои дигар хело ба таври назаррас аз онҳо пеш гузаштанд дар ҷадвали мусобиқа, дар ҳоле ки дар ибтидои мавсим аутсайдерҳони чемпионат маҳз гӯем ҳамон дастаҳо эътироф доштанд. Барои мисол дастаи Файзканди Восе ва ҳамчунин Кӯктоши Ноҳияи Рӯдакиро гуфтан ҳамон мумкин аст. аммо бинед ки Кӯктош ва Файзканд чӣ гуна мавқеъҳоро дар ҷадвали мусобиқа ишғол мекунанд. боз як партофти дигар, бисёр имконияти хуб мумкин аст барои футболбозони дастаи Хуҷанд ба вуҷуд ояд, аммо на. дар ин ҳолат баъд аз ирсоли Азизбек Ҳаитов тӯб аз майдон берун мебарад. хуб то ҳамин лаҳза дар бозии байни дастаҳои Файзканди Восе ва Хатлони Бухтар ҳисоб кушода наштааст 0-0. баъд аз хотимаи қисми якуми бозӣ дар дидори дастаҳои Эсхата ва Истиқлоли Душанбе ҳисоб 0-1 ба фоидаи дастаи меҳмон аст. имкони идома додани ҳуҷум ҳаст барои футболбозони дастаи ҳосилот. партофти тӯбро мебинем. боз ҳам талошҳои Абдуҷаббор Абдуалимзода ва дар ин ҳолат маълум мешавад ки ин футболбоз қоидаи бозиро вайрон кардааст. бори дигар таваҷҷӯҳ кунед ба ин ҳолате ки ӯ бо Фирдавс Абдусалимов чӣ гуна мубориза бурд. Фахриддин Ахтамов партофти тӯб аз сӯи ӯ натиҷа намедиҳад. Сафарали Каримов пас тавассути марказ ва дар ин ҳолат чӣ тавр мебинед футболбозони дастаи Хуҷанд бо фишор овардани худ тӯбро соҳиб мешаванд. бисёр ҳам бархурди ҷиддӣ ва вайрон шудани қоидаи бозӣ ба назар мерасад. аз он бархурде ки мо у шумо дидем инҷо маълум аст ки вайрон шудани қоидаи бозӣ ба назар расид. аммо Сафарали Каримов капитани дастаи ҳосилот норозӣ аст бо ин қарори довар Гулмуроди Садулло. бори дигар метавонед бубинед Хушнудбек Бозоров мехоҳад бигзарад ва Абдуҷаббор Абдуалимзода бошад ба ӯ бархурди бисёр ҳам ҷиддӣ дошт ҳангоми тӯбрабоӣ. маълум мешавад ки дар ҳамон ҳолат қоидаи бозиро ҳам вайрон кардааст Абдуҷаббор Абдуалимзода. нуқтае ки дар он қоидаи бозӣ вайрон карда шуд хеле наздик ба дарвоза аст. хуб чӣ ишора мешавад? инҷо ростӣ ҳолати мазкур акнун баҳсҳоро ба вуҷуд оварда истодааст. аммо намедонам дар асоси чӣ баъдан қарор иваз карда шуд. хуб мумкин барои мо шумо баъдан саҳнаҳои такрорӣ пешниҳод шавад то ин ки бубинем ва дарк намоем ки чаро дар ҳамон ҳолат баъдан қарор иваз шуд. мо интизори саҳнаи такрории вазъияти қаблӣ ҳастем.
ҳолате ки дар назди ҷаримагоҳи дастаи ҳосилот буд. ба футболбози дастаи ҳосилот кӯмаки тибби лозим аст ва табиби ин даста ҳам ба майдон баромад. бинандагони азизу арҷманд, ҳамон тавре ки ба шумо маълум аст, баъд аз хотимаи рақобатҳои даври мазкур дар лигаи олӣ танаффус мешавад ва баъдан дастаҳо дар ибтидои моҳи август бозиҳои даври 15-уми чемпионатро бояд доир кунанд. гуфта намонад ки қабл аз оғози рақобатҳо ба дастанаффус ибтидо бозиҳои даври 8-1 ниҳоии ҷоми Тоҷикистон сурат мегиранд рӯзҳои 29 ва 30 июл ва дар ин марҳила дар қатори 6 дастаи лигаи якум ки дар марҳилаи интихобӣ иштирок карданд ва соҳиби рохат ба даври 8-1 ниҳоӣ шуданд, 10 дастаи лигаи олӣ иштирок мекунанд ва дар натиҷаи қуръакашии рақибони дастаҳо дар умум муайян мешавад. идомаи ҳуҷуми футболбозони дастаи ҳосилотро мебинем. Абдуалимзода ва акнун пеши роҳи ӯро Фирдавс Абдусалимов гирифт. сипас рӯзҳои 3 ва 4 август бозиҳои даври 15-уми лигаи олӣ сурат мегиранд. аз ҷумла дар даври 15-ум ҳосилот дар ҳамин майдон дар хонаи худ Хатлонро қабул мекунанд. ва дастаи Хуҷанд бошад меҳмони дастаи Равшани Кулоб мешавад рӯзи 4 август. ҳосилот бошад рӯзи 3 август бозиро дар ҳамин майдон зидди Хатлон доир мекунанд. имконият барои футболбозони дастаи Хуҷанд. Хушнудбек Бозоров пас ба марказ, фурсат ҳаст, зарбаи бисёрам хатарнок ва гол. ҳисоб баробар мешавад 1-1 ва чутавре мебинем Нозим Бобоҷонов тавониста истодааст ки дар дақиқаи 63-уми рақобат ҳисобро баробар намояд. ҳуҷуме ки худи Нозим Бобоҷонов оғоз бахшида буд, дар ниҳояти кор маҳз ӯ бо гол ҷамъбаст кард. ҳатман саҳнаи такрорие ки дар ҷараёни он ҳуҷуми футболбозони дастаи Хуҷанд чӣ гуна ба гол оварда расонид барои мошум пешниҳод мешавад. бибинед Хушнудбек Бозоров пас медиҳад ба Нозим Бобоҷонов ва Бобоҷонов бо як зарбаи ҳадафмандона ки аз марзи ҷаримагоҳ буд тӯбро ба дарвоза равон кард. боз як ҳуҷуми дигари хатарнок ҳоло бо иштироки футболбозони дастаи Хуҷанд мумкин аст ки ба вуҷуд ояд. Фирдавс Абдусалимов توپ در میدان باقی ماند یا نه؟ اوت با فایده دسته مهمون اشاره می شود. рафти рақобат акнун фикр дорам дар тӯли дақиқаҳои боқӣ монда боз ҳам ҷолибтар бояд сурат гирад, зеро ҳисоб 1-1 шуд барои ҳар даста ки дар қисми поёни ҷадвали мусобиқа ҳоло ҳастанд. ҳатман 3 имтиёз лозим аст ва то ҷое метавонем бигӯем ки имтиёзҳоро байни ҳам тақсим кардан он қадар қобили қабул ҳам нест барои ҳар дуи ин дастаҳо. қоидаи бозӣ вайрон шуд зидди Саид Мухтор Азимов ва мо шумо дар саҳнаи такрорӣ ин ҳолатро ҳоло дида мебарем. Азимов бисёр ҳам хуб тӯбро гузаронд ва баъдан Фирдавс Абдусалимов нисбати ӯ қоидаи бозиро вайрон кард. Сафарали Каримов партофти тӯбро анҷом медиҳад ва ин дар ниҳояти кор ҳатто то ҷои ба зарба ҳам монанд буд ки Дилшод Дадабоев дарвозабон тӯбро ба дасти худ мегирад.
дастаҳои хуҷанд ва ҳосилот мумкин аст дар марҳилаи сеюми чемпионат ҳам бо ҳам рӯбарӯ шаванд ва читавро медонед тартиби баргузории рақобатҳо дар марҳилаи сеюм дар лигаи олӣ давоми 2 соли охир тағйир ёфтааст ва сухан дар бораи он аст ки баъд аз хотимаи марҳилаи дуюми чемпионат яъне баъд аз 18 давр дастаҳо вобаста ба мавқеъгирии худ дар ҷадвал ба ду гурӯҳ ҷудо мешаванд. Гурӯҳи якум ки он ҷо 5 дастаи аввал ҳастанд ва гурӯҳи дуюм ки 5 дастаи баъдӣ. Агар рафту хуҷанду ҳосилот дар панҷгонаи дуюм бошанд дар гӯем баъд аз хотимаи 18 даври рақоб чолов баромад. Ин сеюмин тағйирот дар ҳайати дастаи ҳосилот мебошад. як илоҷ карда футболбозони дастаи ҳосилот хавфу хатарро дур карда истоданд. иштибоҳ болои ҳам ба назар мерасад. Азизбек Ҳаитов дар мубориза бо футболбозони дастаи ҳосилот комёбтар буданд ва тавонистанд ки тӯбро бигиранд аз Азизбек Ҳаитов. рафти ҳуҷуми навбатии футболбозони дастаи хуҷандро акнун довари канорӣ бо ишора кардани оне ки офсайд вуҷуд дошт боз медорад ва довари марказ ҳам албатта инро тасдиқ карда истодааст. бори дигар метавонед бубинед ин пасе ки эҳсон бобоев ба хушнудбек бозоров равон кард. дар майдон мо муборизаи зиёдро дида истодаем, аммо футболи воқеӣ, футболе ки гӯем бо таркибороиҳо, бо пасҳои ҷолибу диданӣ, бо амалу ҳаракатҳои бисёр гӯем зебу зинат дошта бошад, аслан аз ҳар ду ҷониб ба назар намерасад. босам бархурди навбатӣ дар маркази майдон ва чӣ тавре мебинем ҳоҷибои зиёев дар ин ҳолат баъд аз вайрон кардани қоидаи бозӣ иҷозат намедиҳад ки зуд футболбозони дастаи ҳосилот тӯбро ба бозӣ дароранд. мубориза давом дорад. тағйиротҳои анҷом додаи сармураббии дастаи ҳосилот Амин Субҳони Холис ҳамон қадар натиҷа надода истодааст. хуб бар дар ин ҳолат афтидани боз як футболбози дигари дастаи ҳосилот ба назар расид. Далер Чолов афтид, аммо довари марказ ишора мекунад ки чизе нест, бозиро давом додан мумкин.
фурсати навбатӣ барои футболбозии дастаи Хуҷанд. Имконияти бисёр хубро онҳо пайдо мекунанд ва бинед ки дар лаҳзаи охир ин вазъият бартараф карда шуд. Хушнудбек Бозоров партофти навбатии тӯб тӯли чанд дақиқаи охир амалу ҳаракати футболбозони дастаи ҳосилот дар хатти дифоъ на он қадар хуб аст ва бинед ки дар натиҷаи фишор овардан бозигарони дастаи Хуҷанд пай дар ҳам имкониятҳои бисёр хуберо дар наздикии дарвозаи ҳариф пайдо карда истоданд. Эҳсон Бобоев пас медиҳад ба канори муқобил. Инҷо Хушнудбек Бозоров ҳуҷумро боз ҳам давом дода истодааст ва зарбаи бисёр хатарноки ӯ тӯб ба тири дарвоза расида бармегардад ва баъдан боз як имконияти дигар барои футболбозони дастаи меҳмон пайдо шуд, аммо бозигарони соҳили Рудисир аз ин фурсат истифода бурда натавонистанд. Бисёр ҳам зарбаи қавӣ бори дигар метавонед бубинед. Тӯб ба тири дарвоза расида бармегардад ва баъдан ана ин фурсат фикр дорам Ҳоҷибой Зиёев буд ки дар ҳамон лаҳза тӯбро қабул кард, аммо ба таври зарурӣ онро коркард карда натавонист. дастаи Хуҷанд дар мавсими ҷории рақобатҳо дар ҷоми конференсияи футболи Осиё дар марҳилаи плей-офф баҳри роҳ ёфтан ба даври гурӯҳӣ бояд иштирок кунад ва бояд бигӯям ки ҳоло ҳарифи онҳо маълум нест, лек аз байни ду даста, дастаи Марви кишвари Туркманистон ва Олои Ош аз Қирғизистон яке ҳарифи дастаи Хуҷанд мешавад ва ин рақобатҳо аслан дар моҳи август сурат мегиранд. баъдан иштирокчиёни даври гурӯҳӣ ба пуррагӣ бояд муайян шавад дар ҳамин мавсими рақобатҳои ҷоми конфедератсияи футболи Осиё. ё рӯзи 22 ё рӯзи 23 август рақобати Хуҷанд бар муқобили он ду дастае ки болотар ёдовар шудам баргузор мегардад. Азизбек Ҳаитов партофти тӯб ба канори рост. Азизбек Далиев акнун ҳуҷумро боз давом медиҳад ва бубинед вақте ҳосилот бо қувваи зиёд ба хатти ҳуҷум меравад, ҳангоми баргаштан мушкилиҳо барои ин даста пайдо шуда истодааст ва чанде аз мавқеиятҳоро озод гузошта истодаанд. зарбаи задаи Эҳсон на он қадар қавӣ буд, аммо ба ҳар ҳол дар ниҳояти кор тӯб ба футболбози дастаи ҳосилот расида аз майдон берун шуд. аз ин рӯ зарбаи кунҷӣ аст ба фоидаи дастаи меҳмон. ва рақобатҳои гурӯҳӣ дар ҷоми конференсияи футболи Осиё аз 18 сентябр шурӯъ мешаванд то ба 14 декабр давом меёбанд. дастаҳое ки муваффақ мешаванд аз гурӯҳи худ имкон пайдо мекунанд ки ба даври баъдии рақобатҳо бароянд. хуб боз ҳам вақт ҷудо мешавад барои обнӯшии футболбозони ҳар ду даста. 1 дақиқа вақт дар ихтиёри бозигарони ҳосилот ва Хуҷанд аст то ин ки об нӯшида барои идомаи рақобат худро дар қисми дуюм боз ҳам тайёр нигоҳ доранд дар тӯли дақиқаҳои боқӣ монда. вақтам аслан бигирем бинандагони гиромӣ чандон зиёд боқӣ намондааст.
инак дастаҳо боз ҳам ба майдон баргаштанд ва ҷойҳои худро ишғол карданд. акнун иҷозат дода мешавад то ин ки тӯб ба бозӣ дароварда шавад ва бо ҳамин мо шумо идомаи рақобатро шоҳид мешавем. ҳисоб 1-1 аст. бинандагони гиромӣ, дар қисми дуюм ба голи задаи футболбозони дастаи ҳосилот бозигарони меҳмон ҷавоб гардониданд ва чӣ тавре мо шумо шоҳид шудем. як зарбаи ҳадафмандонаи Нозим Бобоҷонов боис бар он шуд ки ҳисоб 1-1 шавад. баъд аз гол боз ҳам аз ҳисоби ба вуҷуд овардани имкониятҳои хуби голзанӣ дастаи Хуҷанд пешсаф буд ва дар яке аз ҳолатҳо зарбаи Хушнудбек Бозоров агар аҳамият дода бошед ба тири дарвоза расида баргашт. ҳоло вақт ҳаст барои бозигарони ҳар ду даста то ин ки ҷиҳати расидан ба пирӯзӣ дар ин набард талош кунанд. муборизаи бисёр ҳам ҷиддӣ ва довар чӣ ишора мекунанд? рақобатро давом додан мумкин аст мегӯяд довари марказ Гулмуроди Садулло. эҳсон Бобоев пасию, аммо футболбозони хатти дифои дастаи ҳосилот тавонистанд ки ин ҳолатро бартараф кунанд. хуб дар ҷараёни бозии имрӯза агар аҳамият дода бошед бозигарони дастаи Хуҷанд дар аксари якарбаҳо ва набардҳои 1-1 хеле хуб худро нишон дода истоданд. боз ҳам як вазъияти хатарноки дигар ва дар ин ҳолат зарбарост ҷониби дарвоза иҷро мешавад. шояд бисёриҳо интизори пас буданд аз сӯи Азизбек Ҳаитов, аммо ӯ зарбаро иҷро кард ва бибинед баъд аз гузаштан аз дифогар Бенҷамин Асамоа чӣ гуна имконият барои ӯ пайдо мешавад ва зарбаи задаи ӯро дарвозабон Рустам Ризоев бартараф мекунад. партофта аз вазъияти стандартӣ мубориза дар дохили ҷаримагоҳ ва дар ин ҳолат боз ҳам Рустам Ризоев тӯбро ба дасти худ гирифта хавфу хатарро бартараф карда истодааст. имконияти бисёр ҳам хуб барои футболбозони дастаи ҳосилот барои давом додани ҳуҷум пайдо мешавад. Амирҷон Худойдодов паси ҷавобӣ ба Муҳаммадалӣ Азизбоев. тақрибан аксари футболбозони дастаи ҳосилот ба хати ҳуҷум пайваст шуда истоданд. Сафаралӣ Каримов ирсоли тӯб аз сӯи ӯ ба дохили ҷаримагоҳ ва дар ин ҳолат чӣ тавре мебинем акнун маслан Муҳаммадалӣ Азизбоев мехост бо сар зарба занад, лек зарбаи задаи ӯ комилан хато рафт. мехост тӯбро ба самти дарвоза равон кунад, аммо ин корро аз нигоҳи техникӣ пеш аз ҳама иҷро карда натавонист. аз курсии бозигарони эҳтиётии дастаи ҳосилот чӣ тавре гуфтам 3 нафар вориди майдон шуданд. инҳо Амирҷон Худойдодов, Муҳаммадалӣ Азизбоев ва Далер Чолов ҳастанд. ва дар курсии бозигарони эҳтиётии ин даста боз Алиев Саидамир, Алимурод Саидов ва дарвозабон Маъруф Нуралиев акнун қарор доранд. дарвозабонҳоро дар ин гуна бозиҳо аслан тақрибан мо намебинем ки аз курсии бозигарони эҳтиётӣ ба майдон бароянд, вале мумкин аст аз байни ду футболбози ҷавон ба якеаш ҳам дар идома имконият дода шавад. ва лаҳзае ки Бенҷамин Асамоа қоидаи бозиро вайрон карда истодааст. хуб дар курсии бозигарони эҳтиётии дастаи Хуҷанд танҳо 2 нафаранд. болотар гуфтем дифогар Муиб Саидов ва дарвозабон Зуҳриддин Муиддинов. аммо дар гумон аст ки аз ин 2 нафар якеашам ба майдон бароянд. идомаи ҳуҷуми футболбозони дастаи Хуҷанд як имконияти дигар зарба иҷро мешавад ва Далиев дар ин ҳолат
зарба зада истодааст ва дарвозабон Рустам Ризоев бошад ин ҳолатро бартараф мекунад. Хушнудбек Беозоров пайвастшавии доимии ин легионери ӯзбекистонӣ тавассути канор хавфу хатари зиёдеро ба вуҷуд овард ва дар ин ҳолат акнун чӣ тавре мебинед зидди дарвозабон Рустам Ризоев футболбози дастаи Хуҷанд қоидаи бозиро вайрон кард. ҳоло Ҳоҷибой Зиёев аз ҷои худ боло мешавад ва мо шумо дар саҳнаи такрорӣ хоҳем дид ки чӣ гуна бархурд буд. аллакай Рустам Ризоев тӯбро ба дасти худ гирифта буд ва баъд аз он Ҳоҷибой Зиёев ба ӯ бархурд. дақиқаҳои поёнии рақобат ҳассосият дар авҷи аълои худ ҳисоб 1-1 ҳосилот мехоҳад барои бохте ки дар даври гузашта дар сафар аз Хуҷанд дошт имрӯз интиқом гирад, онро талофӣ кунад, аммо ҳоло ба он наздик нест. дастаи Хуҷанд дар навбати худ аз оне ки ҳариф бо қувваи зиёд ба ҳуҷум мегузарад дар рафти аксил ҳуҷумҳо кӯшиш карда истодааст имкониятҳои муайянеро соҳиб шавад ва чанд дафъа вазъиятҳои хатарноктаринро маҳз футболбозони дастаи меҳмон дар қисми дуюм ба вуҷуд ҳам оварданд. лаҳзае ки қоидаи бозӣ вайрон шуд дар саҳнаи такрорӣ метавонед бубинед. ана ҳамин ҳолат Нозим Бобоҷонов ба Саид Мухтор Азимов бармехӯрад ва бо ҳамин аз сӯи футболбози дастаи Хуҷанд қоидаи бозӣ вайрон мешавад. Сафарали Каримов партофти ту ба сӯи ӯ. ин ҳолат бартараф карда шуд. боз як ирсоли дигар идомаи ҳуҷуми футболбозони дастаи ҳосилотро мебинем. зарба иҷро мешавад ва акнун тӯб ба футболбози дигари дастаи ҳосилот расида аз майдон берун шуд. аз ин хотир аз назди дарвоза бояд тӯб ба бозӣ дароварда шавад. чӣ тавре гуфтем дар ҳайати дастаи Хуҷанд вақтҳои охир дар бозиҳои охир мушкилиҳои бениҳоят бузурги кадри дида мешавад. қисми зиёде аз футболбозон ҳоло ба даста кӯмак карда наметавонанд. ин ба чандин сабабҳо рабт дорад. баъзе аз онҳо аллакай ҳайати дастаро таркам карданд ва Хуҷандро лозим аст ки дар авзанаи гузариши тобистона боз ҳам аз паи мукаммал кардани ҳайати худ шавад. лаҳзаи навбатие ки баҳсҳоро ба вуҷуд оварда истодааст, таваҷҷӯҳ кунед ба ин ҳолат. маълум мешавад ки дар ҳамон лаҳза зидди Далерчолов футболбозони дастаи Хуҷанд қоидаи бозиро вайрон накарданд. Тони Бикатал партофти тавили ту ба сӯи ӯ натиҷа надод. паси навбатӣ ба канори чап тӯбро дар майдон нигоҳ дошт ё на? На. Хушнудбек Бозоров дар ин ҳолат акнун муваффақ намешавад. хуб аз рӯи маълумотҳо футболбози дастаи Хуҷанд Нозим Бобоҷонов ки дар рафти рақобати имрӯза гол зад, қаблан дар бозиҳо ба дарвозаи ҳарифон гол назадааст. умуман имсол худи дастаи Хуҷанд голҳои кам задааст дар рафти бозиҳои қаблӣ. идомаи ҳуҷуми футболбозони дастаи меҳмон ва дар ниҳояти кор ҳатто бубинед ки ба онҳо муяссар мешавад зарба ҳам зананд, лек аз ин нуқтае ки зарба иҷро шуд аллакай офсайд ба назар расид. бори дигар мебинем ин ҳолатро.
бале, маълум аст ки дар ҳолати нобозӣ буд дар лаҳзаи пас додан Азизбек Ҳаитов. то ҳамин бозӣ дастаи Хуҷанд 10 гол ба дарвозаи ҳарифон зада 18 гол ба дарвозаи худ сар дода буд. айнан ҳамин гуна мушкилиро ҳосилот ҳам дорад. онҳо 9 гол зада 17 гол аз сӯи дарвозаи худ гирифта буданд, яъне ҳам ҳосилот ва ҳам Хуҷанд дастаи ҳастанд ки хело голҳои кам мезананд ва ба ин қатор ҳамчунин дастаи Хатлонро ҳам ворид карданамон мумкин аст. аслан Хатлон дастае аст ки камтар аз ҳама гол задааст, 8 гол ҳамагӣ. фурсати навбатӣ барои футболбозони дастаи ҳосилот. Саид Мухтор Азимов тӯбро аз даст дод, ҳамдастаҳояш ҳоло ҳуҷумро давом медиҳанд. Сафарали Каримов партофти тӯб аз сӯи ӯ, на он қадар партофти хуб. Агар каме дигар баландтар равон мешуд, шояд имконияти беҳтаринро футболбозони дастаи ҳосилот пайдо мекарданд. Азизбек Далиев тӯб дар ихтиёри футболбозони дастаи Хуҷанд аст. Эҳсон Бобоев партофти тавили тӯб аз сӯи ӯ. Хушнудбек Бозоров дар ин ҳолат акнун тӯбро ба даст меорад ва ирсоли тӯб аз ҷониби ӯ. Дар канори рост ҳамдастааш озод аст. бубинед чӣ гуна озодона тӯбро қабул мекунад футболбози дастаи Хуҷанд дар дохили ҷаримагоҳ, вале баъдан ҳамдастааш маҷбур шуданд ки аз ҷаримагоҳ берун бароянд. Як зарбаи хатарнок аз масофаи дур, вале чӣ тавре мебинем ин зарбаи задаи Эҳсон Бобоев аз паҳлӯи дарвоза гузашта аз майдон берун шуда истодааст. ҳуҷуми навбатии футболбозони дастаи мизбон. имконият ҳаст. ҳоло Далер Чолов хост ки зарба занад, аммо ин зарбаро баргардониданд. тӯб дар ихтиёри футболбозони дастаи ҳосилот боқӣ мемонад. дар охири бозӣ силсилаи ҳуҷумҳои хатарнок ва вазъиятҳои ҷиддиро бо иштироки дастаи ҳосилот дидан ҳамон мумкин. Саид Мухтор Азимов ба канори чап пас медиҳад. боз як партофти дигар. ин ҳолат бартараф шуд. боз ҳам футболбозони дастаи ҳосилот дар бозёфти тӯб фаъоланд. идомаи ҳуҷумро мебинем. фурсати давом додани ҳамла, аммо чӣ тавре мебинед пеши роҳи зарбаи задаи Раҳматшор Аҳмадзода гирифта шуд. чанде аз футболбозони дастаи ҳосилот воқеан зарбаҳои қавӣ иҷро карда метавонанд аз масофаи дур. ирсоли навбатии тӯбро мебинем. дар ин ҳолат акнун ба дифоъгари дастаи Хуҷанд муяссар шуд ки ин ҳолатро бартараф кунад. Фирдавс Абдусалимов аз ӯ бартараф кардани ин ҳуҷум баромад ва худ барои оғоз бахшидани ҳамлаи навбатӣ ҳамдастаҳояш саҳми калон ҳам мегузорад. Саид Мухтор Азимов тӯбро нигоҳ медорад ва баъдан зидди ӯ Фирдавс Абдусалимов қоидаи бозиро вайрон карда истодааст. хуб, дар ҳамин лаҳзаҳо тағйирот сурат мегирад дар ҳайати дастаи ҳосилот ва футболбозе ки аз курсии бозигаронии эҳтиётӣ ба майдон мебарад Саидамир Алиев аст бо рақами 5 ва ӯ ба ҷои нафаре ки имрӯз ба задани гол муваффақ шуд Абдуҷаббор Абдуалимзода бозиро давом медиҳад. фурсат бениҳоят кам боқӣ мондааст. охирин сонияҳои вақти асосӣ сипарӣ мешаванд ва баъд аз чанд лаҳза барои мо шумо бояд муайян кунам ки чанд дақиқа вақт илова карда шуд. се дақиқа вақт ишора мешавад ки илова гардид ба қисми дуюми рақобати дастаҳо. хуб, корти зард ба Далер Чолов нишон дода шудааст. акнун барои мо шумо ин ҳолатро тасдиқ мекунанд ва ҳамчунин корти сурх ба Далер Чолов. яъне қаблан корти зард ва акнун корти сурхи мустақим. чаро ба Далер Чолов дар поёни ин рақобат корти сурх нишон дода шуд? ҳоло барои мо аён нест, аммо мумкин барои ба забон овардани суханҳои қабеҳ ва ё ин ки боз ҳам ҳолатҳои дигаре ки мо шумо онро надидем. бале, дар ҳамин лаҳзаҳо мо шумо дида истодаем ки суханҳои қабеҳ ба забон меорад Далер Чолов. акнун дақиқан ба гӯши мо намерасад ки ӯ чӣ гуфт дар ҳамон лаҳза, аммо довар баъдан маълум шуд ки ба ӯ корти сурхи мустақим нишон додааст. ҳарчанд пештар аз ин барои мо ишора карданд ки ба ӯ корти зард нишон дода шуда буд. мумкин ин дар яке аз эпизодҳои қаблӣ
вале баъдан чӣ тавре дидем корти сурхи мустақим ба Далер Чолов нишон дода шуд. Аслан ҳамин гуна мушкилиро дастаи ҳосилот дорад бо чанде аз футболбозони қаблан бо таҷрибаи худ ки онҳо дар баъзе аз лаҳзаҳои муҳимтарин дастаро дар вазъи душвор қарор медиҳанд. оё имконият пайдо мешавад барои ташкил кардани ҳуҷум барои футболбозони дастаи ҳосилот ё на? На, фурсат нест. хуҷандиҳо дар маркази майдон тӯбро ба даст оварданд ва дар садади созмон додани ҳуҷуми навбатии худ ҳастанд. Сафарали Каримов тӯбро ба пои бозигари ҳариф зада аз майдон берун мекунад. дақиқаи сеюми илова гардидаам шурӯъ шуд. охирин сонияҳои рақобати имрӯза метавонад бисёр ҷолибу диданӣ бошад. имкон ҳаст барои ташкил кардани ҳадақал як ҳуҷум барои футболбозони ҳосилот. фарқ надорад ки онҳо як нафар кам ҳастанд ё гӯем як нафар зиёдатӣ дар майдон. ҳатман дар назди мухлисони худ онҳо бояд дар поёни рақобат талош кунанд то ҳадақал дар поёни рақобат тамоми азму иродаи худро дар майдон нишон дода қувваҳоро ба хати ҳуҷум сафар барнамоянд. боз як ҳолати дигаре ки қоидаи бозӣ вайрон шуд барои мо шумо нишон дода мешавад. тақрибан аз маркази майдон партофти тӯб сурат мегирад. Тони Бикатал ин ҳолатро бартараф карда истодааст. мубориза давом дорад. футболбозони дастаи ҳосилот тӯбро соҳиб шуданд, аммо Муҳаммадалӣ Азизбоев инҷо на он қадар ҳаракати хубе дошт. аксу ҳуҷуми футболбозони дастаи Хуҷандро мебинем. фурсати бисёр ҳам хуб пайдо шуданаш мумкин буд, аммо на. дар ниҳояти кор чӣ тавре мебинед ин вазъиятро дифогари марказии дастаи ҳосилот бартараф мекунад ва зарбаи кунҷӣ ба фоидаи дастаи Хуҷанд аст. акнун Хуҷанд имкон дорад ки дар поёни ин рақобат натиҷаи мусбиро барои худ таъмин кунад. вазъияти стандартӣ бо иштироки онҳо 3 дақиқа вақти илова шуда хотима ёфт, аммо ҳатман иҷозат дода мешавад барои ба бозӣ даровардаи ин тӯб аз вазъияти стандартӣ. аммо танҳо як имконият аст ки оё ба пуррагӣ ҳамин вазъияти стандартиро бо ҳуҷуми худ ҷанбаст мекунанд футболбозони дастаи Хуҷанд ё на. агар дуру дароз давом ёбад ҳатман садои ҳуштаки довар баланд мешавад, вале на. қабл аз он аллакай мо шумо мебинем ки чӣ гуна футболбозони дастаи Хуҷанд ба задани голи бисёр ҳам муҳим ва ғалабаовари худ муяссар шуда истодаанд. ҳоҷибой Зиёев барои мо шумо ишора мешавад ки дар ин ҳолат гол задааст ба дарвозаи дастаи ҳосилот. бисёр бохти аламовар аст барои дастаи мизбон дар бозие ки дар хонаи худ дар назди мухлисон онҳо доир карда истода буданд. дар дақиқаи 94-уми бозӣ вақте аз вазъияти стандартӣ партофти тӯб ба дохили ҷаримагоҳ сурат гирифт, мо шумо мебинем ки иштибоҳи футболбозони дастаи ҳосилот дар дохили ҷаримагоҳ дида мешавад ва дар ин ҳолат ҳоҷибой Зиёев тӯбро ба дарвоза равон карда истодааст. ҳам Сафарали Каримов ва ҳам Рустам Ризоев натавонистанд ки садди ин зарба шаванд. Сафарали Каримов пои худро дароз кард, аммо тӯб ба ӯ нарасид ва Рустам Ризоев ҳам дигар дар ин ҳолат оҷиз монда буд. бори дигар мебинем партофти дақиқи тӯб ба ҳоҷибой Зиёев ва ҳоҷибой Зиёев дар ин ҳолат ғалабаи ҳамдастаҳояшро дар поёни рақобат таъмин мекунад. бозӣ бисёр ҳам ҷолибу диданиро мо бо иштироки дастаҳои ҳосилот ва Хуҷанд дар даври мазкур шоҳид шудем. махсусан дақиқаҳои поёнии рақобат бисёр диданӣ буд. барои як даста ғаму андӯҳ овард, барои дастаи дигар бошад шодиву хурсандӣ. ва чӣ тавре мо шумо дидем футболбозони дастаи Хуҷанд дар поёни ин рақобат шоҳиди тавонистанд ғалабаи худро ба даст оранд ва бо ҳамин дар ҷадвали мусобиқа акнун Хуҷанд бо касби 17 имтиёз шумораи имтиёзҳои худро бо клуби марказии варзиши Артиш баробар мекунад. бори дигар голҳое ки дар рафти ин бозӣ зада шуд метавонед бубинед. бинандагони гиромӣ, дар дақиқаи 5 Абдуҷаббор Абдуалимзода ҳисобро кушод ва баъдан дар рафти рақобат дар қисми якум мо дигар шоҳиди гол нашудем. дар дақиқаи 5 ин гол ба қайд гирифта шуда буд ва дар қисми дуюм сипас ба футболбозони дастаи Хуҷанд муяссар шуд ки камбек кунанд. аз ҷумла голҳои дастаи мазкурро ибтидо Нозим Бобоҷонов ва баъдан чӣ тавре мо дар поёни рақобат шоҳид шудем ҳоҷибой Зиёев ба ҳадаф расонданд. бо ҳамин шарҳу тавзеҳи мустақими мо аз ҷараёни бозии даври 5 ба таъхир андохта шуда дар Лигаи Олӣ бо иштироки дастаҳои ҳосилоти Фархор ва Хуҷанди Хуҷанд хотима меёбад. Хуҷанд дар ду бозӣ пай дар ҳам ҳосилотро шикаст дода истодааст. дар бозии қаблӣ дар хонаи худ онҳо 1-0 ғалаба карданд ва инак дар бозии сафарӣ 2-1 муқобили дастаи ҳосилот пирӯзӣ ба даст меоранд шогирдони мураббии ҷавон Фарух Маруфиев. бо ҳамин бинандагони гиромӣ мо ба гузориши мустақим нуқта мегузорем. то дидорҳои дигар сеҳатманду пирӯз бошед. хайр.